Ҳамкори барномаи «Гуфтугӯ» меҳмонхонаи «Хуҷанд Гранд Отел», тарабхонаи Умари Хайём ва толори ҳусни «Райҳон», Нодираи Гавҳар. Салому дуруд, дӯстони азиз, мухлисони ҳамеша ҳамроҳ. Мана имрӯз боз як барномаи навбатии «Гуфтугӯ», яъне «Диалог», дар Ютуб канали Дилноза Каримова баҳри шумоён пешкаш мегардад. Дӯстони азиз, имрӯз меҳмони мо кӣ? Имрӯз меҳмони мо яке аз ҳунармандони беҳтарини ҷумҳурӣ ҳастанд, ки он касро тамоми модарони Ҷумҳурии Тоҷикистон дӯсташ медоранд. Модарон, хоҳарон, духтарон ва албатта, санъаткори асиле, ки дар ҳамин муддати чанд сол аст, ки шӯҳрати бисёр ҳам баланд пайдо кардааст ва албатта ҳамамон хуб дӯсташ медорем, Анварҷон Ахмедов. Саломат бошед. Салому дуруд ба ҳамин мухлисони барномаи. «Гуфтугӯ». Ташаккур. Ба шумо низ саломи дуруд. Ташаккур зиёд, Анварҷон, хуш омадед. Мегуфтед, аввалин қадамҳое, ки ба ҳамин санъати сарояндагӣ мондед, ин кай буд? Вақте ки донишҷӯ будам дар коллеҷи санъат, соли 2000-ум, ман дар навозиши ғиҷак таҳсил мекардам. Ғиҷакам менавозед? Албатта. Вақте ки дар ҳамон ансамбли сарояндагон навохтаи ғиҷак менавохтам, бисёр ҳавас мекардам, ки ҳамин ҳофизо, ҳамкурсҳои мо суруд мехондам, ман ғиҷак менавохтам. Аз ҳамон ишқ пайдо кардам, ки насиб бошад, ҳофизиам мекунам, албатта, гуфта. Ва албатта, шукри Парвардигор, ки Худованд насиб дидааст, сароянда шудем. Беҳтарин, беҳтарин. Ман ҳамчун худ, ки дар театр кор мекунам ва бохабар ҳастам, аз даврони кӯдакии шумо яке аз асосгузорҳои, гӯемам хато намекунем, асосгузорҳои Театри давлатии мусиқии тамошобини ҷавон, ки пештара «Наврас» буд, ва камтар аз ҳаёти ҳамон лаҳзаҳо гуфта мегузаштед барои мо. Ман ҳатто намедонистам. Падари ман актёр ҳастанд, ҳама медонанд, Ҳакимҷон Ахмедов. Устод, устод, бале. Дар ҳақиқат, соли 98, 1998 Театри давлатии тамошобини «Наврас» таъсис ёфт. Дар ҳамон вақт ман 14 сола будам. Ҳамчун актёр дар ҳамон театри наврасон мо аллакай кор мекардем, моҳонаам мегирифтем. 14 сола будем, лекин моҳонаам мегирифтем, ҳамчун актёр кор мекардем. Гуфти шумо, ки мо оилаи санъаткор ҳастем, лекин ин санъат аз ҳамон кӯдакӣ дар дили ман ҷой шудааст. Дар ҳамон вақт директори театри тамошобини «Наврас» Сафрон Ёдгорова буда. Бале, устоди рақс. Устоди рақс. Албатта, бисёр намоишномаҳои ҷолиб буд, ки дар як намоишнома ман роли гургро бозида будам. «Ҷанги нафс орад хатар», ҳамон спектакл. Баъд боз як спектакл, «Ҷелсамина ва роҳзан». Режиссёри ин спектакл Барзу Абдуразоқов буда. Ман роли роҳзанро иҷро карда будам. Боварӣ намебиёрад. Ҳозир ягон порчаи тексти ҳамун вай роҳзан «Роҳзан» дар ёдтон ҳаст? Лекин аз рости дар ёдам нест. Умуман? Не, дар ёдам нест. Агар ҳозир даъват кунанд, бозӣ мекунед? Барои чӣ не? Албатта, чунки падари ман актёр ҳастанд. Ва мегуфтед, Анварҷон, ҳамин вақте ки шумо сарояндаи яккаро сар кардед, ҳамин умуман роҳи санъати сурудхониро, шумо ба худ боварӣ доштед, ки муваффақ мешавед? Албатта, ман аввалаш аз Худо ният карда будам, ки мисли устодон мо ҳам насиб кунад, ки як мавқеи худро пайдо кунем. Ва то ҳол кӯшиш мекунем, ки сурудҳои навбанав, клипҳои беҳтарин барои мухлисони азизамон омода карда бошем. Ногуфта намонем, ки Анварҷон яке аз ҳофизои асилтарин санъаткоре, ки ҳамеша суруди нав эҷод мекунад. 2 рӯз ба якта суруди нав эҷод мекунад. Аз багайма ҳамеша албомҳои нав ба нав барои мухлисон. Доимо ҳамин хел вай бошанд, дар ҷараёни кор бошанд. Соли, бахшиш, соли 2002 буд, ба фикрам, акои ман Аъзамҷон Ахмедов хонадор шуда буд. Апаи Дилноза Иштирок карда буданд дар тӯи бародари ман. Албатта, мо ҳавас мекардем, клипҳои Дилнозахонро тамошо мекардем. Ташаккур. Албатта, мухлис ҳастем, чунки сарояндаи асил ҳастанд. Ташаккури То зиёд. ҳол алмо сабтҳое ки тӯйҳои бародарон мебинем, Хеле бисёр ҷавон. духтаре ки ҷавон, ҳоло ҳам ҷавон ҳастанд. Ташаккур. Лекин то ҳол мухлиси шумо ҳастем мо. Ташаккур, мо ҳам мухлиси шумо шудаем. Раҳмат, раҳмат. Саломат бошед. Агар ки ҳамин роҳи санъат намебуд, ҳамин соҳа намебуд, шумо худро дар кадом соҳа медидед? Ман қариб буд ки футболист мешудам. Камтари дигар монда буд, ки ман футболист шавам. Шумо қаду бастатона Ман мувофиқ аст. вақте ки дар мактаб таҳсил мекардам, баъд аз мактаб ҳамроҳи ҳамсинифҳо фақат дар ҳамин варзишгоҳ. Варзишгоҳ, стадион фақат футболбозӣ мекардем ва албатта, бисёр ҳоло ҳам нағз бозӣ мекунам. Боварӣ дорем, ки ҳамеша санъаткорон як анъана доштед, на? Албатта, бозӣ мекардем. Бозӣ мекардитон бо телевизиони Азия ба фикрам. Албатта, бозӣ мекардем. Беҳтарин. Хоҳару бародарон шумо чанд нафар ҳаститон ва муносибату хоҳарон, додарон чӣ хел дар оила? Дилнозахон, мо хоҳар надорем. Фақат се писарона? Писар. О, Бародари ман калонии намедонистам. ман Акмалҷон Ахмедов, роҳбари гурӯҳи карнайнавозони «Садои Хуҷанд». Бале. Хуб мешиносед. Боз як бародари ман Аъзамҷон Ахмедов сарояндагӣ мекунанд кам-кам ва дар асбоби барабан, ударный инструмент. О. Барои чӣ кам-кам? Барои чӣ ба пуррагӣ ҳамин касбро ба даст намегиранд? Боз дигар корҳои шахсии худаш ҳаст, бизнесҳои худаш, барои ҳамин. Беҳтарин. Ва камина ман Анварҷон Ахмедов, фарзанди кенҷаи Ҳакимҷон Ахмедов ва Қурбонои Назарваст. Ана. Ва падару модари шумо хеле хушбахт ҳастанд, ки ҳар се писарашон ҳам соҳиби касбу ҳунар ҳастанд ку. Ва албатта, ман орзу мекунам, ки ҳамин чунин то абад бошад. Ташаккури зиёд. Ба фикри шумо, кӯдакии шумо аз дигар кӯдакон хушбахттар гузаштааст? Ман фақат ҳамроҳи падар будам. Вақте ки кӯдак будам, падарам дар театри Камоли Хуҷандӣ кор мекунад. То ҳол вақте намоишномаҳои соли навӣ мешуд, албатта, ҳатман ҳамин каникули зимистона, январ мешавад ку, мактабачаҳо истироҳат мекунанд. Ҳамин 10 рӯз ҳамроҳи падарам фақат дар театр будам, намоишномаи соли навиро тамошо мекардам. Падарам бобои барфӣ мешуд, албатта, ҳунарҳои иллюзионист, фокус нишон медоданд. Барои ман бисёр ҳам шавқовар буд. Барои ҳамин ҳам шумо ҳамин тухми санъат дар дил доштагӣ. Ва як чиз бо пинҳон накунам, инаш ягон барнома нагуфта будам, лекин ҳамин барномаи гуфтугӯба мегӯям. Ҳамроҳи падарам ҳамин ман дар синни 22 солагӣ хонадор шудагӣ. То хонадор шуданам падарама оғӯш гирон хоб мерафтам то 22 солагӣ. Охи, меҳр баланд буда. Дасташонам оғӯш гирон, гуфти хуҷаниёр, аччи када хоб мерафтам. Баъд Баъд аз хонадор шавӣ? Вақте ки тӯям аниқ шуд, дадом як саволи аҷоиб додам: ба Анварҷон, мана кун, мана тӯй, мана баъд як ҳафта ҳамин акун зан гирям, мана аччиги хоб мебинӣ? Ман ба шӯхӣ гуфтам, ки дадо, албатта, ман хонадор шавам, ҳамсарам, модарам ки хоб мебарад оғӯш кида, ман шумо ки оғӯш кида хоб мерам. Беҳтарин ҷавоби хуб. Лекин баъд аз тӯй фикру али шуда? Лекин то ҳол хони падар вақте ки қариб ҳар рӯз дидани мерем модар, падара, албатта, як оғӯш ки арӯзшон ҳатман бӯса Албатта. мекунад. Албатта, ин неъмати Падарам инсони бебаҳо. беҳтарин, модарам инсонҳои беҳтарин ҳастанд, Беҳтарин. ки Беҳтарин. ягон бор мо фарзандои назадиям. На гапи Ҷаҳлшон биёдам мезанам. Ҳозир чӣ хеле ки дар бораи падар гап рафта истодааст, ба қарибӣ устод зодрӯз доштанд. Зодрӯз доштанд, бале. Табрик мекунем, илоҳи Ташаккури 100-сола зиёд, шаванду раҳмат. садҳо солҳо дуогӯи Илоҳӣ. фарзандонашон шаванд, ба халқ хизмат кунад. Илоҳӣ. Чун бобои барфии ҳамешагӣ Бале. ва Бобои барфӣ, бобои деҳқон. Деҳқон, ана ҳамеша ҷои Бобои он касро фарзандои мо. Бале, ҳеҷ кас намегирад. Гӯед, ки ҳамин агар махфӣ набошад, шумо чӣ тӯҳфа кардед ба падаратон? Ба падарам аз ростӣ, хай, тӯҳфае гӯем, мумкин. Камтар ноқулай мешавад, мумкин як калонгарӣ мешавад. Не, мумкин ки ин маслиҳат барои фарзандон мешавад, чунки мо, масалан, духтаро, вақте ки падарам зодрӯз доранд, мо ҳамеша фикр мекунем, чӣ кунем, вақте ки дар кам аст ва вақте ки медонем, ки ҳама одам ҳама чизро дорад, аллакай бо чизи дигар ҳайрон карда намешавад ӯро. Ман ба наздики аз Дубай омадам худам, ҳамроҳи дӯстон як истироҳат рафта будем. Хеле хуб. Хато накунам, 20 рӯз шуд омадагӣ буда. Баъд ҳамонҷо фикр кардам, ки ба наздики зодрӯзи падарам падар мешавад. Гуфти шумо, хайр, шукри Худо, ҳама чиз дорад. Албатта. Чӣ тӯҳфа кунам? Акун падарама ҷуссашон калон аст, размери обуви падарам 47, 47, бисёр камчин аз хуҷа размерҳои обув намеёбем. Пойафзол барои падар осон нест. Баъд аз ҳамон Дубай якбора дута пойафзоли размери 47, якчи 48 кардиги, так баробар чоки аз ин майдаги накуна. Албатта, баъд якта сереброи мардонаи бисёр зебо ва албатта дар даруни конверт се-чорта пулои чунин монда, баъд тӯҳфа кардем. Беҳтарин тӯҳфа ҳамун аст, ба фикрам. Ба фикрам, аввал конверта дидан. Беҳтарин, офарин. Анварҷон, чӣ хеле ки падаратонро ҳама мешиносанд, мехостам, ки дар бораи модаратон каме нақл мекардем, ки он кас дар чӣ касбу ҳунар ҳастанд ва чӣ кор мекунанд. Модари меҳрубони ман Қурбонои Назарова ҳастанд. То соли 2000-ум сарошпаз дар боғчаи бачагон буданд, лекин дар шаҳри Хуҷанд. Дар шаҳри Хуҷанд, дар боғчаи, хато накунам, 26, дар микрорайони 20-ум. Акнун ҳоло мана хонашин. Хай, мана сета келинҳо хизмат мекунанд, дуогӯи фарзанду дуогӯи набираҳо ҳаст модари азизам. Ва мо як чизро фаҳмидем, ки шумо дар ҳар як альбоматон ҳамеша ҳам суруди модар месароед ва ҳам як суруди ӯзбекӣ ҳам месароед. Барои чӣ? Ин анъана аст ё ин ки ягон рамз дорад? Акнун модари ман худ ӯзбечка ҳастанд. Сабаб дар чист? Деҳаи Ғӯлакандоз, ноҳияи Ҷаббор Расулов. Бисёр сурудҳои ӯзбекии модарам дӯст медорад ва албатта ҳар сол дар альбом ҳаракат, кӯшиш мекунам, ки як суруди ӯзбекӣ ҳам барои модари азиза, ҳам барои мухлисоне, ки сурудҳои ӯзбекиро дӯст медорад, ҳатман сароида бошам. Ва ҳозир ягон наваша бо омода карда истодед? Ҳа, лекин аз ростӣ дар нақшаотон ҳаст? Дар ҳамин телефон шеъраш ҳаст. Бахшиш, ҳозир. Шоире, ки дар Ӯзбекистон ҳаст, худаш ҷавон шоир, Абдусами Абдувоҳид ном дорад, албатта як шеър омода кард. Баъд бастакор Зиёдуллоҷон, дӯсти азизи мо, оҳанг ба даровардан. Ҳоли на он қадар тайёр, лекин чор мисра барои мухлисони барномаи «Гуфтугӯ» ҳатман месароям, агар имконият бошад. Ба ҷону дил хоҳиш мекунам. Лекин шеъраша аз телефон майлаш. Ҳай, чӣ? Sog'inchim bilmeding, nazarga ilmeding, kel desam kelmading, xafamisan yana? Sog'inchim bilmeding, nazarga ilmeding, kel desam kelmading, xafamisan yana? Yana, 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 yana xafamisan yana? Yana, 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 yana xafamisan yana? Офарин. Ташаккур. Иншоалло, рӯзҳои наздик, албатта, формати mp3 барои мухлисон пешкаш мешавад. Садои шумо хаста набошад. Саломат бошед. Саломат бошед. Мо ҳар яке мо бохабар ҳастем, ки шумо соҳиби фарзандон ҳастед, як фарзанде, чор фарзанд, ки боз ду писару ду духтар. Бале, ҳамин мегуфтед, ки падар будан осон аст ё дар саҳна суруд хондан осон аст? Албатта, падар будан, чӣ гӯям, як ваи худро дорад. Масъулияти худро дорад, ки ҳар яки фарзандоя бо одоб тарбия кардан. Ва албатта, ҳар як вақте ки аз тӯи маъракаҳо мебиём, ҳатман дар рӯзномаҳош як назар мекунам, ки кани баҳои хуб гирифтааст ё на. Ҳар чораш мактаб мерад ва албатта духтарое, лекин бисёр вақт ман дар хона нестам, модараш, ҳамсарам дарсаш тайёр мекунад. Албатта, писароям, лекин ман ҳатман аз вақте ки аз консерт ё тӯи маъракаҳо мебиём, худамам назар мекунам, кани бо чӣ баҳо хондааст, бо баҳои хуб ё бад. Албатта, тафтиш мекунед. Тафтиш мекунам, лекин санъатам бисёр масъулияти зиёд талаб мекунад. Ҳаракат мекунем, ки кадом мавзӯъ, мана Дилнозахон назм, кадом мавзӯъ суруд тайёр кунем, ки ҳамон писанди мухлисонамо шавад. Шумо бо ҳамсаратон бо муҳаббат издивоҷ кардаед ё ин ки падару модар ёфтанд? Ман вақте ки падару модар ман ба воя расидам, гуфтанд, ки Анварҷон, ягон таги чашм ка мондаги тасмин намегуфтанд. Ман гуфтам, не, азбаски ман бо ҳамроҳи Садои Хуҷанд ҳамчун нағора навоз дар тӯи маъракаҳо хизмат мекардем. Он вақто оши наҳор ами аз соати 3-4 саҳар мехестем. Баъди оши наҳор ана домод, талабон, писар тӯй, шаби тӯй, фақат дар тӯи маъракаҳо. Ҳам студент будем, донишҷӯ, ҳам дар тӯйҳо хизмат мекардем. Ба фикрам, барои ишқу муҳаббат ишқу муҳаббат вақтам ҷудо кард натавонистам. Баъд вақте ки гуфтанд, ки ягон таги чашм кадаги ҳасми, Анварҷон, ман гуфтам, ки не, дадо, бува, ҳамин шумо кие маъқул кунедон, ҳамин розиги шумо, ки ман хонадор мешавам. Офарин. Баъд як дар ҳамон гурӯҳи карданавозон Наимҷон буд, ҳамроҳ дар як гурӯҳ дар хизмат мекардем. Анварҷон, гуфтан, як хоҳаре ки Наимҷон мо хонашон як як рафтуомад мекарданд, падар ҳамроҳи падарашон дӯст буданд. Ман рафта ону мегардам, бисёр як хоҳаре ки нағзаш аст, мо мама маъқул, модарат маъқул, ҳамона келин кунем. Ман гуфтам, шуд, шумо маъқул бошад, ман розӣ. Ва албатта, хушбахт ҳастам, ки соҳиби ҳамсари меҳрубон ҳастам, мо хушбахтона зиндагӣ мекунем. Хиёнат накардаед бори ҳам? Не. Изҳори муҳаббат? Ҳама вақт ман изҳори муҳаббат мекунам ба ҳамсарам. Гуфта будед, ки ман туро дӯст медорам? Албатта, ман қариб ҳар рӯз мегӯям ҳамсарамда: ман туро бисёр дӯст медорам, ту азизи ман, ту меҳрубони ман. Хел ҳозир хурсанд бошед, ҳамин хел ҳамеша. Албатта, ҳамсари нағз, меҳрубон, хизмати падару модарам нағз, барои чӣ охи нагӯӣ? Бигзор, ки ҳама оилаҳо ҳамин хел шумо боин бошад. Ҳамаи суханҳои беҳтарина бояд ки барои ҳамсари мо гӯем. Бале, офаринатон. Занҳо, шумо фариштаи рӯи замин. Ташаккур, ҳам фариштаю ҳам раваду писаратон гӯяд, ки падар, ман мехоҳам касби шуморо, касби сарояндагии шуморо давом диҳам, чӣ мегӯед? Албатта, ман хурсанд мешавам, агар ки истеъдоди нағз, овози нағз дода бошад. Акун шудам, баъд гуфти падарам, ки мо мегуфтанд, ки эй писарам, ҳамин чизе ки нашавиям, ҳамон касба ба дараҷааш буда расонидан дар кор. Акун соҳиби касби санъаткорӣ мешавад ё дигар, не ки чӣ ки шавадам, беҳтарин шавад. Беҳтарин шавад. Ҳамина мехоҳам. Беҳтарин суханҳо ин маслиҳати падару модар. Истеъдод ва ҳунаре, ки мехостед шумо онро дошта бошед, ба ҷуз овоз? Акун соҳибкор шудан мехоҳам, лекин аз ӯҳдааш ба фикрам наметавонам баромад. Ҳамин Худованд барои ман фақат ҳамин санъаткорӣ, ҳофизия ба фикрам додагӣ, лекин дигар ӯҳдаи соҳибкорӣ ба фикрам намебарояд. Ё ин ки ягон Не, не, ҳамин, шукри Худо, касби беҳтарин. Ҳамин касб моро ба мерасонад. Иншаалло, ба пирӣ мерасонад. Мерасонад. Камбудии шумо ва кадом хислати шумо бад аст ба назари шумо? Хислати ман, ки ман худам бисёр бад мебинам, аз ростӣ, ҳамин гапкори майда шуда, мелочёвка ҳам мегӯяд, тез диламба мегирам, тез асабонӣ мешавам. Ҳамин ҳаракат на ҳамин хулқу атвори худама гум кунам, лекин намешавад. Барои чӣ намешавад? Намедонам, ҳамин ҳаракат на намешавад. Мисол, вай майда шуда чӣ шуданаш дар кор? Ин пиёла ман инҷа баистад, бояд инҷа меистод ё ҳамин масалан хай кӯдак онҳо фарзандо хай кӯдак бозӣ мекунад. Ҳамин камтар даруни хона гумбур-гумбур ки камтар овоз баланд кунад, ман асабонӣ мешавам. Чунки шумо монда шуда мебиёед хона. Албатта, баъд масалан дар тӯи маъракаҳо мерем, хай ҳар хел инсон аст де. Дар тӯи маърака мавзӯи алоҳида де. Алоҳида. Ҳамин дар ҳамун тӯи масалан 150 нафар одам иштирок мекунад. Ҳамо маъқул шуда намешавад. Ягонта инсон ҳамо маъқул намешавад. Вақте ки ҳама тӯйхона рақс мекунад, якташ омада мегӯяд ки дигар суруда хон. Ҳамин 100 нафар рақс кардааст, ҳама хурсанд, тӯй ба дараҷаи олӣ. Лекин як нафар аз қуввати ҳама ҳунар мекунад, дигар суруда хонед мегӯяд ку. Аллакай ҳамон 100 нафар рақс кард, лекин ҳамон ба чашма мефурод, аллакай асабонӣ мешавам дия ман. Ман як рӯз ҳамин хел ки ҷеғ задам пешам ба де. Як шапалоқ назанед. Не, не, не. Ман ако, шумо ба чӣ намефурод? Гӯям, дигар шумо ман ба маъқул не. Бигзор ки шумо рақс накунед. Ман хабар шир. Ара ин беҳтарин хулқи атвор, лекин ман дару дилам мегирам де. Лекин 100 нафар маъқул, ҳама хурсанд, як нафар он тӯй мегӯяд дигарашо хомӯш, аллакай ман асабонӣ де. Тӯлқун Тоҷибоев ба қариби як қисса нақл кардан ки дар як маҳфил суруд хонда истодам. Мегӯяд ҳама шашмақома гӯш карда истоданд, бо суруди Фирӯза хонсодиям мегӯяд. Ҳамаи хонда истодам, якташ омада Даже овози ба қувват дорад, ширадор ин хел дорад. Овоз дар Тоҷикистон нест, гӯям ман мешунидам ки овозатон намешавад. Бас сухани мегӯяд пеши ман бо устод Ҷӯрабек Набиев буд, вай одам ҳамон ба ҳамин хел гуфт созӣ ман. Ин яъне ки ин хел одамо дар ҳар як маҳфил, як ҳар як чорабинӣ ҳамон меояд. Маъқул намешавад инсон барои. Бале. Не ки боре шудааст ки ягон инсон ба шумо гуфта бошад ки Анварҷон, манамин коратонро накунед, ё ин ки манамин либоса напӯшед, ё ин ки манамин як характератонро иваз кунед, гуфта шумо ба ягон инсон гуфтааст? Албатта, бисёр ба вақт ҷуз ба ғайр аз падару модару Ҳа, хона. Ба ғайр аз оила, а? Бале. Албатта, ҳамун дӯстои ман, наздикои ман ки мо қариб ҳар моҳ 2 бор, 3 бор во мехӯрем, гап мехӯрем. Дӯстои наздиктарин ҳаст ку ҳар як инсон ба. Ҳамонҳо мегӯянд Анварҷон, ман ин стил ба суруд ту намезанад, ҳамин стил ба нахон суруд. Ё ин ки якта фалон консерт дидам, ҳамон либос ин қадар ту нашудаги, ҳамон либосро напӯш гуфта, албатта дӯстои наздикам Ин хел мегӯянд. мегӯяд. Ман қабул мекунам, хурсанд мешавам. Ин Дӯстон бисёр оина нағз. якдигаранд. Бале, ин дӯстоне ки ба ғайр аз дӯстоне ки машҳуранд, санъаткоранд. Дӯстои дар санъат дахлашон нест. Нест, ҳа. Вақте ки мана санъат, ош мехӯред ё ин ки во мехӯредон, сони охираш ба пулаша ки метиҳад? Худатон метиҳед ё ҳаматон тақсим мекунед? Мо навбат ки мо гап мехӯрем, масалан як бор навбати ман, як бор навбати дигар дӯстон, ҳамин хел навбат. Агар тасодуфан ҳамин ҳолат фаромада монад чӣ? Кадом ҳолат? Масалан, ҳа, дар Ногаҳонӣ, панҷ, шаш Ногаҳонӣ. нафар ҷамъ шеду тасодуф шавад ҳамин чиз. Хай, метиҳем, чунки оши хӯрдан пулаши доданда кор. Анварҷон яке ҳеҷ кай гӯш намекунад. Мо худ мо ҳамин чиза ба чашми худ дидагӣ. Раҳмат. Ташаккур. Анварако, мегуфтед ки оё ягон воқеа шуда буд ки мухлисони шумо як воқеаи ғайриоддӣ карда бошанд нисбати шумо ва ин чиз дар хотири шумо доимо ҳаст? Хай, ягон тӯҳфаи ғайриоддӣ. Албатта, ба ҳамаи санъаткор ин мешавад. Ё ин ки дар саҳна баромад якта Чӣ буд? оғоз Мо мехоҳем кунед. фаҳмем ки ҳамин Албатта, вақте ғайриоддӣ ки чӣ буд воқеа. Дар як консерт шуда буд, консертҳои тамом карда, ҳама сарамҷон карда, хонаро омадагӣ будем ки дар Исфалиям модархонаи ман бисёр ҳастанд, мухлисои ман. Онҳо Анварҷон писари мо аз консерт хаста шуда гуфта, оши Исфара як ҳамин тағори ошҳои исфарӣ бомазза карда, аллакай ҳам ту хона омадам ки хона омада 2-3 нафар модарон аз Исфара ошҳои бомазза карда, чапоноя кисваҳо пӯшонида, тӯппиҳои исфарӣ пӯшонида, дар ҳақиқат баъд ҳамроҳ мана оши палаве тановул карда будем. Аз хотир ҳеҷ вақт намеравад, чунки консертҳои се бас консерт тамом карда, вақте ки шикам гурусна, ҳамчун мебид ки як оши оши, ҳа. бамазза Бо аз тайёр дасти аст. мухлисон ин. Албатта, ман аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам, модарони азизам. Беҳтарин, ҳа, беҳтарин. беҳтарин. Раҳмат. Шумо ҳам инсони хоксор ҳастед, Раҳмат. ҳам албатта сурудҳои хуб ҳам мехонед ки Ташаккур, зиёд. аллакай ҳама шуморо дӯст медорад. Ман Дар чанд консертҳои шумо ҳам иштирок карда будам ва як мухлисатонро медидам. Ҳамеша, ҳамеша дар якум қатор, якум кресла ҳамун зан, модар мешиштанд ҳамеша. Ба фикрам, консерти ҳамаи санъаткорон мебиёнанд, бисёр мухлиси бисёр мухлиси ашаддии санъат ҳастанд. Рост, рост, раҳмат. Яъне ки модаро бисёр дӯст медоранд. Албатта, ман ҳам дӯст медорам модаронро. Оё буданд вазъияте, ки шумо ба манфиати шахсии худ истифода бурда будед ҳамин истеъдодатонро ё ин ки ҳунарпеша будагитонро? Масалан, ман ягон ҷо равам, агар мана одамо шиносан, агар бе ягон навбат ман медарам. Истифода сӯи мансаб. Ҳам мешавад ҳамихе ҳолатҳо? Албатта, мешавад, лекин ҳаракат мекунам. Чӣ гӯям, хай, мерем, масалан, баъзе мешавад, ки худам мерам, масалан, барқа пулашо супоридан ё пули андоза супоридан, як як вақтам шуд, худам мерам. Вақте ки мебинам, ки навбат калон, лекин хай, ба ҳар ҳол мардум эҳтиром карда: «Анварҷон, шумо бемалол даред, шумо аввал супоред». Вақте ки ҳамин суханое гӯн, албатта, майлаш, бахшиш дефтад, месупорад, мерам. Лекин агар ки дидем, ки навбат калон, одамои калонсол ё ҳамроҳи кӯдак бисёр ҳастанд, секин мебаровам, баъдтар мебиём, вақт ёфта. Ташаккур. Ва мегӯянд, ки одамизод вақте ки хайру эҳсон мекунанд, он чизо намегӯянд. Шумо аз ҳамин шахсиятҳо ҳастед? Хай, гуфти гапҳо, ки бо ҳамин дастат хайр кунӣ, ин дастат нафаҳмад, мегӯяд ку. Бале. Хай, то ҳадди имкон. То ҳадди имкон. Албатта. Офаринатон. Анвар, мегуфтед, мо баъзан мухлисҳо дорем, ки саволҳои махсуси худро медиҳанд. Як нафар пурсиданд, ки фарз мекунем, иттифоқан шумо бо нафаре ҳамсӯҳбат мешавед, шуморо намешиносанд. Оё шумо худатонро муаррифӣ мекунед ва мегӯед, ки шумо ҳофизи соҳибноми Тоҷикистон ҳастед? Не, хай, агар вақте ки ҳамсӯҳбат мешавем, ҳамон ҳамсӯҳбати ман маро нашиносад, ман хай, муаррифиам намекунам, ки ман Анвар Ахмедов ҳастам, ман сароянда ҳастам. Ҳамчун як мардуми оддӣ ҳамсӯҳбат мешавем, суҳбатҳои нағз мекунем. Ҳамин, ба фикрам. Ва ин саволи мо ба ҳама ҳунармандо, ҳамин саволро медиҳем. Анвар Ахмедови имрӯза ба Анвар Ахмедови 18-сола чӣ маслиҳат медиҳад, чӣ гуфтаниҳо дорад? Агар ҳозир ба ҳамон 18-солагиам нигоҳ мекунам, дар ҳамон вақт, чӣ хеле гуфтам, ман нағоранавоз будам. Аз 22 солагим баъд худам сарояндагӣ, ҳамчун сароянда. Аз яккахон шуда аллакай. 2004 ё 2003. Агар ба Анвари 18-сола ман маслиҳат медода бошам, ҳозир мегӯям, ки э, Анварҷон, натарс, мана мухлисҳо туя дастгирӣ мекунанд, ин қадар метарсӣ? Гуфта маслиҳат, чунки дар ҳамон вақтҳо бисёр метарсидам. Вақте ки ҳам ту қадам ба саҳна мегузоштам, аллакай обу арақи хунук зир мекард. Ҳаяҷон фаро мегирифт. Ҳозирам ҳаст, лекин на он дараҷа. Аллакай чандин солҳо шумо дар саҳнаи калонтарини ҳам. Анварҷон, натарс, мегуфтам, ин қадар обу арақи хунук зер накун, ҳамаш нағз, гуфту маслиҳат медодам. Беҳтарин, Анварҷон, ташаккури зиёд. Раҳмат шумо. Ҳамин рӯз як суҳбатомон самимӣ шуд, як ҷолиб шуд. Ман фикр мекунам, ки мухлисои шумо ҳам бисёр чизатон аз дарун ҳам бо фаҳмиданд. То ҳатто размери пои падарама фаҳмидам. Намедонистем. Ба шумо қуллаҳои баландтарини эҷодӣ, ҳамеша илҳом, кӯшиш, ғайрат ҳамсафари шумо бошад. Зиёд. Мухлисони азиз, бовар кунедтон, ман худамам ҳамин рӯз, чӣ гӯям, ба ман маъқул шуд, Дилнозахон, ки як суҳбати самимӣ, суҳбати озод. Албатта, хурсанд шудам, ки дар ин барнома маро даъват кардед. Мана имрӯз давоми ҳамин рӯз ман бо ҳамин таби болида, албатта, зиндагиро давом медиҳам. Илоҳӣ, ки ҳар рӯз ҳамеша бошад. Бошед, бале. Раҳмат, саломат бошед. Хуш омадед. Хуш омадед. Ташаккури зиёд. Ташаккур.